салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. Нархаш 2300 сомон дар ҳудуди шаҳри Душанбе. Хати замокаш, мақсад петлиёш, доставка, установкаш бесплатный. Дар аски тоза. Айнан ҳами дар ҳастай свети молочниш, сафедиш, сафед шаста бо сафеди бо айнайра алгуди. Нархиш чака? Нархиш иш 2500 сомон оригиналаш. 2500 сомон. Бо амра вариантҳои арзонтаршам аст. Ишам амнат Душанбе доставка установкаш бесплатный. Бале, ям айнан ҳамин нархаш. Доставка установка бесплатный. Идарам айнан ҳам хел. Лаё шастай рисункои ҳаму дарам. Дар якин дидагим. Идар нархаш 2500 сомон. Дар ҳудуди шаҳри Душанбе доставка установка бесплатный. Бо арзон мешавад. Агар клиент хуб боша бо муомила дорад. Ё баъд замокҳои магнитни замок задагаа ки нархи ҳами замоки 650 сомон аст. Ду петли дора, мо метавонем камера се петлияш ҳам кунем. Идар 1000 сомон. Идар 1000 сомон бе доставка, бе установка. Агар доставка установка боша бо хатихай вобаста ба клиент хат кунем бо суҳбат. Айнай дарои хайтек қариб 10 намудаш астай. Нархошон бе доставка, бе установка якум сорташ 800 сомони ай бо арзон мешавад. Бо димсорч ҳам аст 700 сомон. Дар 1600 сомони. Хати доставка установкаш бе замок петли. Ям айнан ҳам хел нархҳо астай. 1200 сом дар ҳудуди шаҳри Душанбе доставкаш бесплатный бе замок петли. Бо замок петлишам метавонем ки 100 сомон ҳисоб кунем. 1300 сомон қати замок петлиш. Дар 2400 сомон қати замок петли ҳамаи чизош. Бо арзон мешавад. Бо муомила дорад. Ламинатҳо ҳастанд ё ламинатҳои россиянд. Размерҳо аз 0.5 сантиметра, 0.7, 0.8 то 1.1 ҳам ҳастай. Нархҳо сар мешавад ай 70 сомон боло. Ай 70 сомон ламинат дорем то 280 сомон аст. Тамоми намуди ламинат ҳастай, доставка установка вариантҳо ҳастай. Дар ҳудуди шаҳри Душанбе агар кадом минтақаи дар мизоҷ харидорӣ кунам, мо метавонем ки ройгон доставка кунем. Дар ёҳании расиски замока се петли дора. Идар нархаш 3000 сомон бо арзон мешавад. Дар ҳудуди шаҳри Душанбе доставкаш ройгон ай. Бо айнан ҳами дар дорем 6000-аша доставка ройгон ай. Бо вариантҳои установка ҳам дорем дар ҳудуди шаҳри Душанбе. Идар нархаш 4900 сомон ай. Дар ҳудуди шаҳри Душанбе доставкаш ройгон ай. Ду замок дора, ду петли. Петлиёша бинед чӣ хел петлиёи ғавси хушрӯан. Петлиёра бинед чӣ хел петлиёи нағзанд. Ҳамаш вай мондагиай. Корниё мондагиай. Идар 2000 сомон доставка бесплатный. Дар ҳудуди шаҳри Душанбе доставкаишам бесплатный. Ҳамзамон вақте ки клиент ворид мешавад магазин дар харидорӣ мекунад,
дар баробари дараҷа тамоми намуди маҳсулотҳои сантехникӣ, маҳсулотҳои ниёзи аввал барои мардум ҳастанд. Маҳсулотҳое ки фақат дар соҳаи сохтмон истифода мешаванд. Например, чизҳои сантехника ҳастанд, санаузело ҳастанд, ана гипс ҳастанд, профил ҳастанд, турба ҳастанд, ина валик, малик, тамоми намуди чиз ҳастанд. Якҷоя метавонад ки ҳамаша харидорӣ кунад барава хонааш. Адреси мо Ноҳияи Фирдавсӣ, аз тарафи сирк омадан баъди китобхонаи Гулистон, рӯпарӯи маркази савдои Арзон Туркия, мағозаи строймаркети Баракат, дар ва ламинат. Рақамҳои телефони мо 559 85 65 65. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.